ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Видеои имрӯзаи мо боз як хабари нави муҳими дигар баҳри ҳамаи шумо ҳозир пешкаш мегардонем ки тааллуқ дорад ба рейсҳои чартерӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Беларусия ва Қазоқистон. Мо ҳардофина навор мекардем танҳо дар мавриди парвозҳои Россия Тоҷикистон суҳбат мегзарондем, аз хотире ки новости дар дигар шаҳрҳо тааллуқ дошта пешкаш намегардониданд ва хушбахтона имрӯз 6 парвози чартерӣ аз Тоҷикистон ба Қазоқистон ва Беларусия муқаррар карданд. Бародарони азиз, ҳозир мо дар шумо мехонем ва хонагиро боз таҳлил мекунем, мефаҳмонем. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аз 6 парвози чартерӣ дар моҳи ноябр аз Тоҷикистон ба Беларусу Қазоқистон хабар медиҳад. ҳамин тавр шаҳрвандони кишвар метавонанд ба шаҳри Минск ва Алмато сафар кунанд. Парвозҳо дар самти Душанбе Минск, Душанбе Алмато, Душанберо ширкати ватании Somon Air ба анҷом мерасонад. яъне ки бо тавассути ширкати ҳавопаймоии Somon Air и парвозҳои муқаррар гардида ба анҷом расонида мешаванд ва кадом рӯзҳо ба куҷо парвоз муқаррар кардагиянд ҳозир бародаро мо ба шумо мефаҳмонем. 8 ноябр Душанбе Минск Душанбе, 15 ноябр Душанбе Минск Душанбе, 16 ноябр Душанбе Алмато Душанбе ва 22 ноябр Душанбе Минск Душанбе, 28 ноябр бошад Душанбе Алмато Душанбе ва охирон парвоз дар 29 ноябр Душанбе Минск Душанбе. ин парвозҳо дар мувофиқи бо ҳукуматҳои Беларус ва Қазоқистон сурат мегирад. бародарони азиз, ногуфта намона ки дар ҳолати парвоз кардан ба ҳавопаймо ворид шудан ба шумо бояд маълумотномаи тиббӣ доштанатон зарур аст. яъне ки маълумотномаи тиббӣ на зиёда аз 96 соат бо худтон гирифтагӣ бошед. агар ки маълумотномаро шумо гирифта бошену дар дастон бидагиш аз 96 соат зиёд шудагӣ боша, аллакай вай маълумотномаи шумо ба кор намеояд. яъне ки бояд аз сари нав маълумотномаи тиббӣ бигирен барои вуҷуд доштан дар организми шумо беморӣ ё ки вуҷуд надоштанаш. ва бародарони азиз, дар ин рӯйхати парвозҳо ҳозир чӣ хеле ки мо фаҳмондем, мисол ҳозир числои 15 ноябр мегирем Душанбе Минск Душанбе. дар инҷа бародарои азиз, аз Душанбе ба Минск мебаранд шаҳрвандора ва аз уҷа ҳар касе ки дилхоҳ боша ба Душанбе бо мебиёраншон. ба ҳамин хотир ҳамин чиза шумо дуруст дарк кунем бародарони азиз. ва тамошобинони азиз, ногуфта намонад ки чӣ хеле ки мо дар бораи маълумотномаи тиббӣ сухан гуфтем, ин маълумотномаи тиббӣ аз 3 сола боло дар кора, яъне ки кӯдакони то синни 3 сола аз нишон додани маълумотномаи тиббӣ озод ҳастанд. боварии комил дорем ки дар ин бора хуб дарк карден ва барои маълумоти пурра гирифтан метавонен ба рақамҳои посольствои анамун мақсад ки ҷое ки мо номбар кардем Минск ё ки Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта муроҷиат кунен ва ба шумо боз маълумоти пурратара мерасонанд. барои рақамҳои посольствора дастрас кардан бародарони азиз, дар ами як чизи осон аст. ҳозир ки дар Google поиск метиҳен любое чиро пайдо мекуна ба шумо нишон метиҳад. рақамҳои телефони ҳамон посольствои Қазоқистон ё ки Беларусияро бизанен ба шумо мебирора метиҳад ва аз уҷа боз маълумоти пуррара дастрас мекунен. бародарон, аки мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Муҳаммад Саимов нависта: ассалому алайкум акай Сормон. Рейсҳои фақат аз Россия ба Тоҷикистон моҳи ноябр чанд рейс мешавад? Илтимос ҷавоб диҳед пешакӣ. Аз аввал паноҳи Худо.
бародарони азиз, дар мавзӯи рейсҳои чартерӣ мо алоҳида видео мекунем, мехонем ба шумо рӯйхатша ва аллакай мо ду навор кардем ки ду ширкати Россия ба Тоҷикистон парвозҳои худша шурӯъ кард. То есть ки якта шурӯъ кард ва якта дигаш рӯзҳои наздик шурӯъ мекунад. Ютер аллакай парвозҳоша оғоз кардагия ва Уральские авиалиния низ рӯзҳои наздик бо шаҳри Хуҷанд парвозҳои худша шурӯъ мекунад. Абдураҳмон навистай: билета нархшам бифаҳм брат, ҳар ду тарафша раҳмат да брат. Билетҳоро ё ба хешу таборҳошон мефурӯшанд, ё ба тақаддорҳо. Ман ҳамин рӯз ба авиакассаи аэропорти Душанбе муроҷиат кардам, гуфт дурӯғ аст ва танҳо шаҳрвандони рус метавонанд раванд. Бародари азиз, дар бораи нарх навои билет ман ягон маълумот надорам рости гап ва нарх навои пештараша медонам ки 450 еврора дар бар мегирифт, яъне ки қариб 5-5.5 ҳазор сомон як чипта буд. Дар борае ки аэропорт ба ти хеле маълумот додай, ман намедонам барои чи хеле маълумоту додай, чунки ин қарор аз ҷониби Россия пешкаш шудагие, вале Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардагия, қабул кардагиян ва Россия анамин авиалинияҳои худша пешкаш гардондагия барои парвоз кардан. Зоиров нависад: салом алейкум акай Сормон. Ака чӣ хел бояд аз Тоҷикистон ба Россия равем? Пешакӣ раҳмат, хонаобод бошен. Азо раҳмати калон шумодам бародаро. Чӣ хел аз Россия ёки чӣ хел аз Тоҷикистон ба Россия раве, ду наворе ки мо пештар пешкаши шумо гардондем, ҳамвора тамошо кунен, ҳамаша дар ҳамунҷа гап задагӣ ҳастем. Дониёр Ахмедов нависад: салом алейкум ака. Ман студент, гражданини Российской Федератсия дар шаҳри Самара. Ба занам билет хариданӣ будам. Душанбе, Москва через Туркия. Чӣ документҳо дар кор мешавад ака, да дасти занам катиш бигира? Ҳуҷҷате ки ту гражданство дорӣ ку анами паспорта копияшаи мисол ягон намуда мира мекунӣ, через факс равон мекунӣ ва баъд ҳуҷҷати ЗАГСтона равон мекунӣ. Ба воситаи ин ду ҳуҷҷат ҳамсари ту метавонад ки ариза пешниҳод бикунаву баъдан через Туркия чӣ хеле ки худат қайд кардӣ, ҳамун хел сафар куна ба Россияву ба Самара. Маҳмадулло Тиҷей нависад: акай Сормон, аз чӣ сабаб светора соати 8 рӯз хомӯш мекунанд, бегаҳӣ 6:30 гирён мекунанд? Ҷавоб те, ягон сабаб дошта бошад дар Тоҷикистон. Сабаб мақсад тайёрӣ дидан, омодагӣ дидан ба зимистон, яъне ки дар зимистон чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, анаму обанборҳо аз хунукӣ мумкин аст ки обҳош ях кунад. Ба ҳамин хотир барои пур кардани ана ҳамун обанборҳо света мақсад мекушанд дар баъзе ноҳияҳо ё ки дар баъзе ҷоҳо. Ин чиз дар ҳама ҷо дида намешавад. Ба ҳамин хотири захира кардани обанборҳо барои зиёд кардани гейсҳо ҳамин кирдорҳоро мумкин як ҳафта ду ҳафта бикунанд, вале дар ҳолате ки обанборҳо обҳош пур боша, дар ягон ҷо светкушӣ намешавад. И баъд як чизи дигаи бародаро ки мисол дар ҳама ҷо ҳаста, як намуд гапайку мегӯянд ки мақсад техникаи мегӯянд. ин чизам ҳамин хелай мисол як ҳолате ҳастае ки дар ягон микрорайон ҳамун трансформаторшон мекафа, взрив метиҳад. Ба ҳамин ҳолатҳо дар баъзе ҷоҳо мемра ва дар баъзе ҷоҳое ки ҳозир худат қайд карди соатакӣ, ин чиз ба хотири ҳамин обанборҳоа. Абдураҳмон Саимов нависад: бародар ҳамаша нишон додӣ, фақат тарзи даромадан дар ҷои купит дар Ютер нишон надодӣ, ё поёни видеода силкаша мемонди хуб мешид. Бале дуруст қайд кардӣ, агар силкаша мемондам хуб мешида, мутаассифона аз фикрам биромада, ёдам биромада, узри зиёд бародар. Дар ҳамун навор нишон додагиам, ба фикрам ки қадар кори қиин нест. ЖМ нависад: аввалан салом алейкум, ман Умеҷон акай Сормон. Ман шумода 100% боварӣ дорам. Ҳама вақт видеоҳои нави шуморо интизор мешам. Ҳар вақте ки пешкаши мо ғарибон мегардонед, аввалан я лайк ва аз шуморо расонад. Хоҳиш мекунам акай Сормон, ҳамин комментарияи мара дар видеои минбаъда хонед. Интизори видеоҳои нави шумоям. Амин. Ҳазор раҳмати калон бародари азиз, ина комментарията хондам. Раҳмат ҳама нафароида ки моро боварӣ мекунанд, моро дастгирӣ мекунанд. Ва дар иҷа як ҷумлата бахшиш ки хонда натонистам, барое ки як калимаро пайҳам навистай, намедонам чӣ маъно дошт. Тамошобинони азиз, ба ҳамин
мо видеоро ҷамъбаст мекунем. Видеоҳои оянда ва нави моро интизор бошен. Дар канали Юристиҷа обуна шидана фаромӯш намекунем. Аллоҳ ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.